алейкум бинандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайхом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ, муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода маҷлиси фаъолон оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Панҷакент дар шашмоҳаи якуми соли 2022 баргузор гардид. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барнома. дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки президенти Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ, муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ маҷлиси фаъолон оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иқтисодиву иҷтимоии шаҳри Панҷакент дар шашмоҳаи якуми соли 2022 баргузор гардид. дар ҷаласа муовини якум, муовинони раиси шаҳр, роҳбари дастгоҳ, сардорони раёсатҳо, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мудирони шӯъбаву бахшҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, роҳбарони корхонаҳо, ташкилоту муассисаҳо, роҳбарони муассисаҳои таълимию фарҳангӣ ва тиббии шаҳр, раисони ҷамъиятҳои деҳот, ташкилотҳои ҷамъиятиву сиёсӣ ва васоити ахбори омма иштирок доштанд. Сараввал муовини раиси шаҳри Панҷакент Нақиби Парвина оид ба ҷамъбасти натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Панҷакент дар шашмоҳаи аввали соли 2022 ҳисобот дода, дастовардҳо, мушкилот ва камбудиҳои тамоми соҳаҳоро мавриди таҳлил қарор дод. дар идомаи ҷаласа дигар масъулини соҳаҳо аз натиҷаҳои кории худ дар соли 2022 баромад намуданд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ, намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Зариф Мирдадо ва раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз рӯи ҳисоботи масъулин натиҷагирӣ намуда, оид ба масъалаи иҷроиши андоз, истифодаи дурусти заминҳои кишоварзӣ, ба кор даровардани корхонаҳои саноатӣ, таъмири роҳҳо, тандурустӣ, маориф, даъвати ҳарбӣ, сайёҳӣ, хизматрасонӣ ва дигар масъалаҳои муҳим шахсони масъулро пурсида, ҷиҳати таъмини иҷрои корҳо ва ислоҳи камбудиҳои ҷой дошта дастуру супоришҳои қатъӣ доданд. ҳамзамон дар назди ҳозирин президенти Академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ доир ба нишондодҳои иҷтимоию иқтисодии шаҳр дар шашмоҳаи аввали соли 2022 аз ҷумла иҷрои супоришҳо дар партави паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, таъмини шароити арзанда барои кору зиндагии сокинон сухан гуфта, ба фаъолони шаҳр дастур дод ки ҷиҳати таъмини рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии шаҳри Панҷакент ҳамаҷониба мусоидат намоянд. ҳамчунин намояндагони ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, бахши кор бо занон ва оила, шӯъбаи маориф, бахши кор бо ҷавонон ва варзиш вазифадор карда шуданд ки гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шуда, миёни аҳолӣ оиди самаранок истифода намудани ҳар як порча замин, захираи маводи ғизоӣ, корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монанд. муовини раиси вилояти Суғд Зариф Мирдадо баромад намуда, ҷиҳати рушду пешрафти кори соҳаҳо дастуру тавсеҳҳои муфид дод. дар хотима раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ сухан намуда, вазифаҳоро дар 6 моҳи дуюми соли 2022 муайян кард ва масъулонро вазифадор намуд, то бо дарки баланди масъулият супоришҳоро иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Исмоилҷон Холов, Талабшод Тошев ва Солеҳ Нуралӣ. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо ҷавонони фаъоли гурӯҳи Авангард мулоқот доир намуд. давоми 2 рӯз як зумра ҷавонони фаъоли гурӯҳи Авангард аз вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва шаҳри Душанбе бо мақсади шиносоӣ аз мавзеъҳои таърихию фарҳангии шаҳри Панҷакент ба ин минтақа сафар карданд. гурӯҳи ҷавонон аз мавзеъҳои таърихиву сайёҳии саразми бостонӣ, Панҷакенти кӯҳна, мақбараи Ҳоҷи Муҳаммади Башоро, хонамузеи шоири Ширинкалом Лоиқ Шералӣ, мақбараи сардафтари адабиёти классикии форсу тоҷик Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, пойгоҳи сайёҳиву кӯҳнавардии Артуч ва ғайра дида намуданд.
дар идомаи сафари гурӯҳи ҷавонони авангард дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо ҷавонони фаъол мулоқот доир намуд. Зикр гардид ки мулоқот дар партави иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳидоятҳои вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ доир ба дастгирии ҳамаҷонибаи ҷавонон барои шиносоӣ пайдо намудан аз таъриху маданияти ғании миллати тоҷик баргузор мегардад. Изҳори боварӣ карда шуд ки ҷавонони гурӯҳи авангард ҷашнҳои ҳумоюнӣ миллӣ, 30-солагии иҷлосии 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои арзанда истиқбол мегиранд. Сафари ҷавонони фаъоли гурӯҳи авангард аз вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон ва шаҳри Душанбе бо пешниҳоди барномаи консертӣ дар пояи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби бахши фарҳанги шаҳри Панҷакент поён ёфт. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. таъмини обҳои полезӣ яке аз омилҳои асосии нашъу намои зироатҳо, полезиҳо ва боғу тогзорҳо мебошад. зимни шиносоӣ бо фаъолияти ҷамъиятҳои деҳот ва хоҷигоҳи деҳқонӣ раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз канали эшон ва тоқсанкорес дидан намуд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. дар шаҳри Панҷакент соҳаи кишоварзӣ яке аз самтҳои афзалиятнок ва калидии рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ба ҳисоб рафта, дар ин давра кишоварзон ҷиҳати таъмини иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз тамоми имкониятҳо чораҷӯӣ намуда дар ин самт тадбирҳои муайянро амалӣ месозанд. дар натиҷаи фаъолияти пурсамар ва амалигардонии дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат ҳаҷми маҳсулоти умумии соҳа ба маротиб афзоиш ёфтааст. бо мақсади беҳтар намудани таъминоти оби полизӣ заминҳо ки омили баланд бардоштани боздеҳи замин арзёбӣ мешавад, тадбирҳо андешида шуда истоданд. ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат ва ҳидоятҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода баҳри истифодаи самараноки замин ва таъмини деҳқонон бо оби полизӣ, раиси шаҳри Панҷакент аз саргаҳи каналҳои Эшон ва Туқсанкорез дидан намуд. читавре дафтари матбуотии раиси шаҳри Панҷакент иброз медорад, чанде қабл бар асари боришоти зиёди борон саргаҳи канали Эшон бо селоба пур шуда буд. бо супориши роҳбарияти шаҳр баҳри бартараф намудани оқибатҳои сел, техникаҳо сафарбар гардида канал тоза карда шудааст. канали Эшон 11,6 километр дарозӣ дошта 800 гектар замин бо он обёрӣ мешавад. раиси шаҳр зимни боздид ба масъулин ҷиҳати саривақт таъмин намудани оби полизӣ супориш дода, таъкид намуд ки истифодаи самараноки замин аз таъминоти об вобастагии калон дорад. кишоварзони шаҳру деҳоти Панҷакент низ дар назди худ мақсад гузоштанд то аз ҳар як замин то 2-3 ҳосил ба даст оварда бозорро бо маҳсулотҳои ватанӣ таъмин намоянд ва дар дастраснамоии маҳсулотҳои босифат саҳми хешро гузошта бошанд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Исмоилҷон Холов. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша аз самаранок истифода намудани замин ва гирифтани 2-3 ҳосил аз он таъкид мекунанд. хоҷагидорони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан ин гуфтаҳоро дар амал татбиқ намуда истоданд. ضمن یک سفر کوری رئیس شهر پنجاکند عبدخالق خالقزاده از رفت کارها در خوجگی دهقانی ادهمینور جماعت دهاتی خلیفه حسن شناس شد. در ادامه عبدخالق خالقزاده از زمین‌های سهمدار خوجگی جمعه فیروز دیدن کرد. طبق اطلاع دریافتی جمعه فیروز 6 گکتار زمین کشت را در اختیار داشته، در آن 220 گکتار کارتوشکا، 0,170 گکتار سبزی، 1 گکتار جواری، 0,180 گکتار
қалампури булғорӣ 0 аз 130 гектар пиёз ва ғайра кишт намуда боварӣ дорад ки ҳосили фаровон ба даст меорад. Зикр намудан ба маврид аст ки айни замон дар майдони 1 гектар кишти такрории картошка ҷараён дорад. Инчунин дар рафти сафари худ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз гармхонаи саҳмдори хоҷагӣ Иброҳимов Ҷумабой боздид кард ва қаноатмандии хешро аз шароити парвариш дар гармхона иброз намуд. тавре ки худи Иброҳимов Ҷумабой ба мо гуфт, гармхона дар майдони 0 аз 5 гектар бунёд гардидааст ва асосан дар он лимон парвариш карда мешавад. ҳамчунин дар гармхона гулҳои ороишӣ барои хона ва кӯчаҳои шаҳр низ парвариш карда мешавад. соли гузашта аз ин гармхона ҳудуди 1 тонна лимон ба бозор бароварда шуда буд. гузориши Солеҳ Нуралӣ. корҳои ободониву созандагӣ ва хӯрамгардонӣ дар шаҳри босонии Панҷакент Бомаром идома дорад. аз ҷумла 600 метр роҳи маҳаллаи Сои Зебон асфальтпӯш карда шуд. корҳои созанда дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ ба ифтихори таҷлили 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Бомаром идома дорад. хусусан дар самти таъмири роҳҳо соли ҷорӣ натиҷаҳо назаррасанд. чӣ тавре дафтари матбуоти раиси шаҳри Панҷакент иттилоъ медиҳад, дар шаҳр ба муносибати 25-умин солгарди рӯзи ваҳдати миллӣ ва 30-солагии иҷлосии 16-умин шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои созандагию бунёдкорӣ ба роҳ монда шудааст. дар шаҳру деҳот бо дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ роҳҳои дохилӣ марҳила ба марҳила таъмир ва мумфарш мешаванд. дар ин раванд дар маҳалли Сои Зебон бо иқдоми шаҳрванд Матлуб Халифаев масофаи беш аз 600 метр роҳ мумфарш карда шуд. зикр гардид ки роҳи мазкур дар пайравӣ бо иқдомҳои созандагиву бунёдкориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мумфарш карда мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз мумфаршкунии роҳ дидан намуда ин иқдоми сокини шаҳр Матлуб Халифаевро ҷиҳати мумфаршсозии роҳ боиси дастгирии мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент арзёбӣ намуд. бояд ёдовар шуд ки шаҳри Панҷакент яке аз шаҳрҳои тарихӣ аст ва омадани меҳмонону сайёҳон ҳамарӯза дар назар аст. бо ин мақсад бояд мо шаҳрро ободу зебо бисозем ва барои пешвозгирии меҳмонону сайёҳони ватаниву хориҷӣ ҳамавақт омода бошем. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Исмоилҷон Холов. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии Пайғом. то барномаҳои навбатӣ танисияту хонабод бошед. хайр.